пайғамбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам нишонаҳои охиратро ба мо гузоштааст, ки бисёре аз онҳо имрӯз ба амал омада истоданд. Шумораи офатҳои иқлимӣ дар соли 2023 тамоми ҷаҳонро такон дод. Туркия, Сурия, Марокаш, Либия, Афғонистон, ин ва бисёр дигар офатҳои табиӣ дар кишварҳои мусулмонӣ аллакай даҳҳо ҳазор нафарро куштаанд. Мусулмонон охирон касе ҳастанд, ки масъулияти тамоми ҷаҳонро бар дӯш доранд. ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам муҳри тамоми пайғамбарон аст ва мусулмонон охирин касе буданд, ки аз ҷониби худо ваҳӣ нозил шуданд. вақти он расидааст, ки ин масъулиятро қабул кунем. сабаби офатҳои иқлимии давомдор дар чист ва масъулияти ҳар як нафари ҳозир дар рӯи замин чӣ гуна аст? 2 декабри соли 2023 соати 17:00 ба вақти Гринвич дар форуми байналмилалии онлайн буҳрони ҷаҳонӣ масъулият нишон дода мешавад.